Telefonoy Tecno Spark Go 64 гигабайташ ва 128 гигабайташ омодаги поколение навош, партия навош ва бардоро бисёртар ман имина аки бардорои мо мисол ҳамин телефон харидестиян ва ма хусум кам телефон як бор нишон бутиям ва полин дадраш настургоша барои мардум ҳама нишон бутиям баъзе мардум дар комментари аҳамият шумити ҳар хел гап менависа ва ма худам як бор тест кардагим бо як бор дига барои шуморо дар ин видео нишон метидам ки чӣ хел кор мекунад. Хоб нигоҳ кунед бардор памяти 64 дорем 128 рақамо барои заказ дар рӯи экран нархошон бошад 64 гигабайташ нархш 7500 рублай 128 бошад нархш дар магазини мо дар ин момент 8500 рублай ва 64 7500 рубл 128 бошад 8500 рубл бардори азиз. ин нарх дар магазини Реалфон дар шаҳри Москва метро Бутырская қарор дорад магазини мо ва ин нархошон ва барои заказ рақамо дар рӯи экран. Ана ки дӯстон нигоҳ кунед ду намуд свет дорад свети сафед ва свети сиёҳ ду свет дар ҳузур аста ба свети сабз ҳам аста яке мешавад яке намешавад ростига наличия кай кишид бо иншоалло шуморо хабар мекунем ва дар ин момент ҳамин ду свет актуални аста. нигоҳ кунед сафедаш ин хел вид дора чӣ хел десен ин хел свети сафед чай ва ин хел дизайн хатияй Tecno Spark Go памяти 64 нигоҳ кунед бардор Tecno Spark Go 2024 буромадагай 6x6 экран шай HD Plus качестве экранаш 90 ГГц кор мекунад 64 памят 4+4 оперативкаш 5000 мАч батарейка дорад ва сканери отпечатки паст дар кнопкаи баршай мегӯяд дар бараш зарядонакаш Type-C ҷои наушник дорад колонка дорад ва двойной стерео динамика дорад ай поён ва ай боло динамика дорад мегӯяд стерео ва ин камераи қафош 13 мегапиксел телефони буҷет не ман намедонам ки имина дар телефон PUBG ёки дигар намун бозиёро кардан мумкин ай лекин телефончаи ударай реально ба нархи арзанда 90 ГГц экран. ин телефон ҳозир ятара бинед ин ятигаш ма худам активни кардагим свет сиёша вози худо хоҳад шумо нишон метиҳам. нигоҳ кунед бардор аст телефон ин хел дизайн хатияй камераш бошад дар байни экран мисол чиқа мегӯяд ранги A54 ранги A53 экранаш ай камера ҷудо ай дестина мисол ва экранаш бошад HD Plus экранаш IPS ай ва ин телефонро коркуниша метавонед ки як бор бинед ин видеоро мемонам колонкаш аввала мебитед ина колонкаш мебитед хоб ина экранаш ва ина экранша яркиша мебардорам экран яркиша тамошо кунед ки экран яркиш чӣ хел ай ина бардорез ҳамаша шумо як ба як нишон дестам ва ин худо хоҳад ҳозир YouTube медорам ина як бор музика мемонам шумо худтон баҳо битед ина музика мемонам музикаи ба фикрам авторский я музика мемонам ки авторский назанад ва так музикаи мубориза мемонем иҷа Мубориз Усмонов музикош мемонем ба фикри Мубориз музикош авторский надорад хеле як бор бо попробуем мекунам ака Мубориз иншоалло ки авторский намезанад видеомо ва рафтем ина пример ина як музикаша мемонам калонкаша хондаша мемонем хондани калонкаша аҳамият пеш микрофон овардам ки штои шуморо понят мешавад. ин калонка қисмати боло ва қисмати поён калонкаш хондеста экран якиша хто аҳамият битен ина экран максимали бардоштум ина экрана максимали тамошо кунед ки чӣ хел качество нишон мекунад. Так ина экранаш качествоаш ина экран качествоаш то аҳамият битен ки чӣ хел камера качества 7500 рубл шумо да мисол ҳамин хел телефон прилагат кардем телефончаи чоткай ба нархи худаш конечно меарзад ва дадараш ҳама намуди плеймаркет программои дар кора дорад ва одамое ки Сбербанк дигар намуд программо скача кардан метавонанд ин программа рус стор метавонанд ки дар омада без проблема мисол метавонанд ки скача кунанд бигар абонент кардан меги программа тамом ва телефонча ударай ин аввал камерашам нишонтон метавонем яка бора камерашам бинед ина камераш медорам бардорав ва ин камераи қафош ина хто аҳамият битен камераи қафош ин DX мекунемаш ина DX ина 1x да ҳозир камераш кунам 1x да якта сурат мегирам. Так ана 1x да сурат гирифтам нигоҳ кунед сурата ина бардорез 1x да ба ҳамин телефон Go 24 сурат гирифтам просто суратгирӣ аҳамият битед 7500 рубл ҳам хел суратгирӣ кишкати ва назарат мекунам бо ина хел мекунамаш камераи пешаш иш камераи пеша аҳамият битен бардораи азиз намедонам 7500 рубл дига чӣ аҷдад кардан мумкин аст ва телефонча коронкаша дем ҷои зарбонакшам Type-C комплектош чӣ дорад комплектош нишон метиҳем тон
ва конечно бардори азиз агар ки касе мисол памятш барои памят хо важна боша метавон ки 64 бихара агар ки касе памятш важна я 128 хариданаш мумкин аст ва телефон гу телефони основной игровой кардан мумкин лекин барои WhatsApp барои Telegram туда YouTube тут ромадан чётка телефон да комплектш дорад пилонка документои телефон худаш гарантия қоғазош хати ва эҷада бо чӣ дора бардора чӣ холи прозрачен чизе ки да комплектасияш мебурояд ва дорад блок питания 18 ватта так чанд ваттай блок питания дурустаст бардора 18 10 ваттай хато накунам да блок питания 10 ватта дора да комплектасияш бо кабел дора бардора азиз ин чизое аст ки дар дохили ҳамин нарх ҳамин чизо ҳастан бардора азиз дӯстон Real Avia фаъолияти худро оғоз кард ки шумо метавонед ки аймо ба тамоми самтҳои дунёро билет харидорӣ кунед. Рақамҳо барои тамос +7 925 371 03 88 Real Avia авиакасаи бовариноки шумо.